السلام علیکم دوستانی عزیز، روزی همگیتون بخیر باشد. ماتریالای عروسی چهره‌کشا باور کنین ҳоз духтараку бе анами материалҳо ягонта шуна мекунам. модарҷонои азиз, абизати на омада аз мағозаи Чеҳрон бозори Корвон даромадгоҳи ду аз тарафи Пажарка магазинои шаги анаминҷаи. Дӯстони азиз нигоҳ кунед, миёен якум мағоза курпачаворӣ мешад, дуюм мағоза бошад мағозаи олами материалҳои қиматӣ. айҷа курпача харидорӣ мекунем, айҷа бошад дӯстони азиз киртавориҳои арӯсии фасон бо нархҳои дастрас ва як лухту чакана. хулас нигоҳ кунед духтаракҳои хушро, инамё ҳамаш корои дастие да ҳама ҷо ё 3-4 ҳазор сомонай бовар кунед. лекин дар ин мағозаи хеле нархҳо нест, нархҳои дастраси бадай ҳаққонӣ. ин бо лавдоман бадай подписчикои азиз як ай пеш нишон тим шумо бибинед ин хушругии материала. охе доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон доранд. дӯстони азиз, метавонед нашоти доставка дар WhatsApp нависен. шахсан ман медонистам ҳамин материалро бисёриатон мекофтем. чанд бор скриншот карда дар WhatsApp-и шахсии ма дар дигар ҷоам равон мекунем. ҳам хеле материалро ба навор гирен. хулоса мувофиқи талаби шумо. марҳамат духтарако, нашоти доставка дар WhatsApp шумо нависен. амбреёи дранга чанд намудаш ҳастай, баданаи корои дастӣ дӯстони азиз, лавдоману бархтои Королевский, Регал, Алманал ирам ҳамчунин нархош беҳад дастрас наличида ҳаст. анаи дизайнам ҳозир кирта шабнами сироя меган бори навай беҳад тренч дегай. ябини вай мешад тагш сафедча ҳай, поёнаш розвича ҳай, дрангай иам ҳамчунин амбре. комбахтои оригиналам зиёда аз 20 намуд доранд. метавонед дар WhatsApp шон нависен, маълумоти бештарро низ аз қачон гирен. доставка чуноне ки гуфтем ба ҳама ҷо доранд. ана кори дастии органзаҳои навинка омадаи дӯстони азиз, качествои боро вау бадай бовар кунед духтаракои хушро. дубайский комбахтои амбре бори ҳамин сола да ҳама ҷо 2000-1800 дар ин мағоза як баробар аз дигар мағоза нархошон фарқ мекунад. се расветкаҳай бо WhatsApp шона нависен, аделни будоран сура непартоян. духтаракҳои хушрӯ, корои даститон ёфтам, балхои Алманал бори Регал. хулоса дубайский инам ҳамчунин нигоҳ кунед чӣ хушрӯан. ина аҷоибот корои дастӣ иёам беҳад нархошон дастрасай. то охири видеоро ҳамроҳӣ кунед дӯстони азиз. як грандиозни распродажай. духтаракҳои хушрӯ, 500 сомона комбахто медонед чанд сомон штегай? 1 миллион 200 сомон 3 метрш дар дарини санг тар задагиам. бовар мекунед духтаракҳои хушрӯ, качествои бордаку ман даст бардоштам духтарако беҳади бад хушрӯай. киртои шабнами сурайё вишовка иёрам беҳад хушрӯай. аймуда умуман намеравам попуриян. ба дӯстони азиз ира чи холқати мепӯшӣ, инуям 450 сомон буд, аксякати 200 сомон шудай. глянс виллас ипекои дубайский лавдоман бо балх нигоҳ кунед, ям қа хушрӯ. ҳамирам навор доштем 400 сомон, як баробар арзон шудагай 200 сомон шудагай. ин расветкош аз ғайра ин молочный тагш молочнию гулуш тагш розию гулуш молочный дора. кабути электрик боварӣ дорам ҳар яктаи мода маҳқул мешавад. модарҷонобу бисёртар кабути электрик мекунанд. гали сиёҳ қатӣ вообще шикарни бад биромадай ям 200 сомон аксиони дӯстони азиз. ана иш иминой нигоҳ кунед, балхои оригиналай 250 сомон будай. ин нархш камтар фарқ мекардай 200 сомон. ва духтаракҳои хушрӯ, гуфтем аксияро берамаш. на самом деле грандиозни аксия. ина қарш мекунад савдогар 150 мекунад. бисёр бихарен. касе ту хузхарӣ кунад, якта курта туфа, якта куртавори шарфошон туфа будай дӯстони азиз. ҷа туқузори яъне куртавориҳои аруса пол мехари плюс туфа мегиред дӯстони азиз. инам ё ҳамаш 200 сомон. нархи шокҷонай бовар кунед дӯстони азиз. сурғара фаҳмондум, маълумоти бештарро низ аз худи фурӯшанда мегирен. дар WhatsApp шон нависен. инам ё шок ценай бо WhatsApp шон нависен. мумкин ки дигар намудошам боша, дар WhatsApp тон мепартан аделин сурат метавонед харидорӣ кунед. духтаракҳои хушрӯ, корои дастӣ нигоҳ кунед чихе жемчикои хушрӯ дора. глянсои нав ё нархош дигарай. дар WhatsApp шон нависен, шумо да скриншот карда партоян. дар WhatsApp шон нархша адел мефаҳмонанд. комбахтои оригинал борои Дубай инам ҳаст наличида. аниём глои каҷак беҳад хушрӯано дубайскиё. инам наличида доран. амбрея гуфтем даҷа 3 ранг даҷа 4 ранги дига доран. хулоса и балхи оригиналай регалай. дӯстони азиз, ин расветка дора. ина балхои фасони бои
10 та ранг доштаи дӯстони азиз. Дар ҷани малинат, коричневый, кабути электрик, сабзи, болотовый, сиёҳ, фиолетовый, бирӯза, короче ку писташки любой ранга дора. Нархи шок бовар кунед. Дар ҷа ҳамаин бора аксионаи дӯстони азиз. Метавонед дар ватсапшон нависен, закази шуморо қабул мекунанд. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон низ доранд. Ани киртаи Сурайё Қосимовой медонед. Ма кабуча навор доштам, тамом кардиян. Не доштиян духтараку. Ина кабути электрик, зард, фиолетовый доранд. Глянцевый ласои оригинали Дубайам ҳаст. Дай хулоса. Ина маълумоти бештара аз худи фурӯшанда мегирен, метавонед заказ кунед, подписчикои азиз.